Салому алейкум, бародаро. Мана кӯчалои тайёр стаканчикоба. Мани сортои FTE 0195 М1. Баъд бачаҳо бародаро манин маҳсулотое ки тайёр мешавад, манин результатош, манин баргаш, мисол ин результате ки мисол яксола, манин результати 5сола муқоиса кардагӣ уже бародаро мисол чен кардагӣ 5 сол ба мисол чӣ қадр шудагӣ, манин ҳамааш суратош китем ман ҳозир заказа бор кардагӣ якҷоба. Манин бинед мисол барои сауна, манин ки как декоративни, ино декоративка мешаванд, мисол барои фасонӣ. Ин сортое ки мисол мо дорем М1 9501 FTE сортҳои чемпион мегӯянд, яъне ки сортҳои беҳтарин мо дорем. Манин худо хоҳад заказое бор кардагӣ, мана мошин мезадагӣ коробкоба. Айна бинед мана. Айн мешавад мисол дару тиреза, чизои маҳсулотҳои беҳтарин мешавад. Ин ҳамааш аз чӯбҳои павловня шудагӣ. Мақсад ҳамаша моҳон ҳамин расмоша гирифта сёмка карда барои шумо мегӯем ки мисол чизи беҳтарин ин павловне. Оянда мисол сасна намековӣ, дига чӯбҳое намековиду, мисол павловне ини худатон мешавад. 5 сол ба худо хоҳад тайёр мешавад, худованд барои шаёд розӣ бошад. Дига ҳама маҳсулоти шумо тайёр мешавад. Агар ки мисол ба шумо 50 дона, 100 дона, чандте ки дар кор бошад, занг занед ба рақамҳои моҳон. Иншоаллоҳ бо чӣ мекунем, дастрас мекунем дар любой минтақа. Хай ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед.